Анаина куртаи вечерний платья мегӯям. Фасони куртаро бинем. Ман ин намуди куртара, ин хел куртаи хушрӯ ростига хеле шуда буд надида будам. Ин чихоли хидма, ин аҳамият натиҳем. Бечихол ин куртара тасаввур кунем. Касе хоҳад хай бечихол ба бар мекунад. Касе хоҳад метавонад ки аз поёнаш дузанда ягон чихол дузонад. Курта шикардор сазина. хоҳед ки ягон маърака равед, ягон чорабинӣ ва маликаи ин маърака бошед, пас анами куртаро аз саҳифаи Бай Саидова харид кунед. Ва хубияш медонед дар чи аст? Куртаи бренд аст, куртаи гаронарзиш аст. Кадом зане гонае ки худро эҳтиром мекунад, худро дӯст медорад, ҳеҷ гоҳ барои худаш ягон чизро дариғ намедорад. Вале айни ҳол дар ин саҳифа тахфиф рафта истодааст аз 30 то 50%. мағозаи Бай Саидова айни ҳол таъмир дорад. Онҳо дар тамоми молҳои мағоза тахфифи то 50%ро эълон намуданд, ки шумо метавонед ин куртаҳои зебо ки брендан, гаронарзишан бо нархҳои дастрас барои худ харид кунед. духтарои саҳифаи ман медонам ки шумо зебоиро дӯст медоред, чунки шумо худатон зебо ҳастед ва анами куртаҳо барои шумо аст. беҳад двойкаи хушрӯи платья айболдошам хеле болопӯш дорад. Камтар не хушрӯ дар ман танг аст. касе ки андозаи майда мепӯшад барои шумоаст. агар ин калон мебуд ман ҳатман барои худам мегирифтам, тай разрезаша маҳкам мекардам. беҳад куртаи хушрӯ, ҳамаашон хеле муҳра чиндагӣ, ам хеле як куртаи зебо двойка вечерний. ман бошад ане хеле куртаҳо ҳозир шуда ки бинем, инам ҳамашон аз брендҳои гуногун, аз брендҳои Дубай. метавонед ки барои худатон гиред аз саҳифаи Бай Саидова. беҳад куртаам хеле бароҳат аст, дар баданам шинам аст. чун гуфтам айни ҳол мағозаашон таъмир рафта истодааст, шумо метавонед ин куртаҳои хушрӯро бо тахфифи аз 30 то 50%, яъне бо нархи дастрас харид кунед. боз як куртаи зебои дигар. духтарое ки рӯи мол мекунед, сатр мепӯшед, ин барои шумо аст. бинед чӣ ҳам хушрӯ, ҳама ҷош маҳкам. ана боз як кардигани хушрӯи дигар болопӯш сафед, ҳамашонам хеле муҳра чиндагӣ, ороиш кардагӣ. нем чӣ хушр аст. дар ҳақиқатан дидем чӣ Бай Саидова либосои гулчин, эксклюзиви, бренд ва сифати ай ҳама баланд дорад. хулас духтарои хушрӯ, куртаҳои хушрӯро аз даст надиҳед. ҳамашон сифати хуб, моли бой, лекин нархҳо дастрас. Бай Саидова. дӯстони азиз, медонед чӣ? ҳозир ҳамин фаберлик мегум сториса мегузаронед, лекин нагзаронед. ҳамин гапҳома як бора нағзака гӯш кунед. манам мисли шумо будам. ҳамин кадом блогере ки рекламаи фаберлик мекард, сторисаша мегузарондам, бовар намекардам. медонед барои чӣ? барои ин ки мегуфтам ин дурӯғ. баъд рӯз бо духтаро шидагем, якта дугонаи наздикам iPhone 15 Pro Max харидааст. гуфтам телефонат аз куҷо харидӣ? гуфт ки аз пули фаберлик. гуфтам дурӯғ нагӯ, хе биё инҷа худамро шинос кӯ, биё ҳамин росташа кӯ, ҳеҷ кас ба намегум. гуфт мавзӯ на, аз фаберлик пул кор кардам, аз фаберлик бо маоши фаберлик ман ҳозир iPhone харидам. ирӯзу пага худо хоҳад гуфт ба моҳи марта мошин мехарам, мошин харид бо сторис мекунам, табрикаш мекунам, баъд мебинед ки кӣ буд. гуфт ки фаберлик дурӯғ нест, мавзӯ на. ҳар касе ки дар фаберлик кор мекунад, кор карда наметавонад, аз уҳдаи кор намебарояд, мегӯяд ки фаберлик дурӯғ аст, лекин фаберлик беҳтарин кор аст. баъд камакак суолҷавобаш кардам. хай мана медонед солом аз сарам меборад. гуфтам чанди кор мекунӣ, чӣ кор мекунӣ, бисёр харид мекунӣ бор? ман ба гуфтам ки якум инқадар маблағ ба харид мекунӣ, дуюм инқадар. ба гуфт не, ҳамон якум ба ҳамон чизе ки дар хонаи худа дар кор аст, лозим аст, харид мекунӣ ва баъдан аллакай ту корда пеш бурда маош гирифтан мегирӣ. гуфт биё кор кун,
фабели кораш нағз. Баъд ман гуфтам ки кор мекунаму, лекин ягон шахсе ёбам ки масалан боваринок бошаду ба ман ҳама роҳҳои нозукии ҳаваи корро ёд диҳад. ба ҳеҷ кас бовар намекардам. Хай ҳама дар фабели кор мекунанд, ин дуруст, лекин на ҳама то нозукиҳои ҳаваи корро ба шумо ёд медиҳаду худаш ки ҳамон қадар маблағ ба даст меорад, ба тунис кор мекунад ки ҳамон қадар маблағ ба даст орем, на ба ҳама боварӣ карда мешавад. То он вақте ки бо апаи Нилуфари Ғармӣ шинос шудам. беҳтарин зан ва беҳтарин омӯзгор барои ман шуд. апай Нилуфарҷон старши директори компанияи Фаберлик аст. саҳифаша мемонам, рақамҳои ватсапашна мемонам. дар омада ба он кас муроҷиат кунед, ҳатман ба шумо тамоми нозукиҳои кори Фаберликро нишон медиҳад. гуфтанд ки касе ки аз номи ман ба он кас менависад, барои регистратсия кардан ба он кас туҳфа духӣ ҳадя мекунад, ана ҳамин духӣ ва баъдан аз тарафи ширкат бошад, ана ҳамин набори духии дигар туҳфа мешавад ва то охир дастгириаш мекунад ки то ба директори Фаберлик шудан омада расанд, яъне гулдухтарони зебои ман ва ғайр аз ин ба шумо ҳама нозукиҳои корро нишон медиҳад ва коре мекунад ки шумо дар як моҳ маблағи хуб ба даст оред ва чӣ хеле ки медонед шумо туҳфа зиёд мегиред аз Фаберлик ва ҳар 21 рӯз пас маоши хуб ба даст меоред. ба хотири ҳамин шансро аз даст надиҳед, зуд ба апай Нилуфар муроҷиат кунед. бисёр шахси боваринок аст. чӣ сторисро гузарондад гӯш накардестем? Фаберлик ки гуфтам ҳама сторисро гузарондед? не хато мекунед, шанси худтонро аз даст медиҳед. апай Нилуфарҷон ҳозир ки шанс доред дар омада муроҷиат кунед, ба шумо кӯмак кунад ва шумо маблағи хуб ба даст оред ва ҳама орзуҳотона бо пули Фаберлик амалӣ созед. ҳозир ман агар як Фаберлик нависам, дайректи ман мекафад аз ҳама занону бонувоне ки дар Фаберлик кор кардан ва имрӯз маоши хуб гирифта истоданд, яъне ҳама атсифҳои беҳтарин ба ман омада мерасад ва ба ҳамин хотир шумо низ бовар кунед, як маротиба шанси худтонро санҷед ва ман боварӣ дорам ки шумо беҳтарин кор пайдо мекунед ба тариқи ман ва ман бам раҳмат мегӯяд ба хотире ки ба шумо як кори хуб пайдо кардам. маркази савдои ватан омадем, дуюм ошёна мағозаи Висканс. чӣ вақт шуд ки ман инҷа наомада будам, вале чанд материалон кали ташнаи дидори мананд, мана интизорам ки ман ин матоъҳоро курта карда пӯшам. манам табо худошон тайёр дар манекен истодаган, мана интизорам. духтарои хушрӯ, ина ман омадам ба мағозаи матоъҳои Висканс. ин мағоза дар ёдатон бошад, ман зиёд меомадам ва аксарияти матоъҳое ки курта кардам ҳамашонро аз ҳаминҷо гирифтам. бубинед, матоъҳои нав овардан, ино паплинҳои нақшу нигори қадима қайтиянд. чанд ранг ҳаст: зард, ранги пистагин, сафед яъне молочный, сабз. манекен дабинед рангҳои гуногун бо гулҳои қадима ва бинед сангам дорад. чӣ қадар матоъҳои зебо. аз ҳозир тайёрӣ ба фасли баҳор. бинед куртаи фасонакак, нақшу нигори тоҷикӣ, ҳатто куртаам тоҷикӣ дузед бениҳоят бовар дорам ки ба шумо мезебад. ина ман омадам ягон намудашро барои худам интихоб кунам. шояд маслиҳат медиҳед кадоме аз инҳо ба ман мезебад. ба фикри шумо зард гирам, сабз гирам, ранги пистагӣ гирам, сиёҳ монанди ин куртае ки дар манекен ҳаст, аз ин дорам. лекин ин сангдор аст. бо сангдораш дар назарам дигар хел менамояд. дар мағозаи Висканс тамоми матоъҳои аълосифат аст. чӣ хеле ки дар ин ҷо ҳаст, дар дигар ҷойҳо шумо пайдо намекунед, чунки ин мағоза аз рӯи сифат албатта ки фарқ мекунад ва нархҳо дастрас ҳамчунин ба дигар мағозаҳо опту меспорад. ҳама намуди ипекои фасон дар ин ҷо аст. бинед чӣ матоъҳои зебо, гулчин, боз бархато дорад, амбре. якум матои бархати амбреамро ман аз ҳаминҷо гирифтагам. материале ки як сол пеш ман гирифта будам, ёд доред, курта карда будам. бобинед чанд ранги дигарашам ҳаст бо нақшу нигори гуногун. аксарияти матоъҳошона нав овардан, яъне бори нав қабул кардан. ана миноям борои навам. боз бархтоям доранд, бархтои аднатонви.
برای دخترکای جوان، برای دخترکای خوش سلیقه یعنی سوریمنی انا این نمودی متاها است پاپلین. من میدونم که انتخاب شما انا می نمودی متاها است. اینش به مثل 3D نگاه میکنم قریب از همه این متاها یک رنگیش من برای خودم گرفتگم. این طرف دم برای نو اینه ایپیکای نو از من فکر دارم که این رنگش گیرم یا اینش گیرم. حاضر میکاپم بعد بینید با شما من کمک کنید برای انتخاب. اینا هم نوینکا نقش نگاری قدیمه لیکن در متای ایپک سرچکل است. زیباسان ما دخترها بانوان برای خرید متاهای با صفت و شینمو زیبا به مغازه متاهای ویسکانس بیایید که در مرکز سودای وطن دویم آشیانه قرار دارد. اینا ببینید متای ایپک با نقش نگاری قدیمه چقدر خوشگل است. وقتی کورتا کرده می دوزاله می پوشید میدونید چقدر در بدن زیبا می نماید. متای پاپلین است. از این 4 رنگ است. رنگ کبود، سرخ، باز، فیالتوی، کبودی بلند. انا این متریال نماش راحت جان است. برای چی؟ برای که اوچوک نمیکنه رنگش نمیره. در ملک تاجیک دلبر دیدم قشنگ باریک اختر دیدم. در ملک تاجیک دلبر دیدم قشنگ باریک اختر دیدم. قدش بلند راست میگوی ابروش کمم راست میگوی باشنگ راست میگوی زیبی چمم راست میگوی چی کنم وفا ندارم نگه بما ندارم خبر زیما ندارم. نمیرود همه وقت در بدنتان راحت است. شینم کنچه ندارد. بیستان در زمستان در گرم میکنید. این پاپلین نقش نگاری قدیمه و باز نگین دارد. خدک بلند صدقه ابروی کمش صدقه خدک بلند صدقه ابروی کمش صدقه خالک سومش صدقه دخترکای غر میره خالک سومش صدقه دخترکای غر میره یک کپکای دریره.